наврӯзи фархундаро донишҷӯёни коллеҷи омӯзгории шаҳри ҳисор бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил намуданд. намоядагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ зимни табрикоти хеш қайд намуданд, ки наврӯз фасли фараҳмандӣ, ибтидои бедоршавии табиат, рамзи ғолибияти равшанӣ бар торикӣ ва гармӣ ба сардиҳост. ин ҷашни аҷдодӣ нишонаи пайвандии инсон ба табиат мебошад. ин аст ки инсоният бо тамоми ҳастӣ омади зеботарин фасли сол баҳорро интизор мешавад. махсусан ин фасли зебо ва ҷашни хушиҳову хайру сахоро мардуми заҳматкаш бештар мунтазир мешаванд. дар ҳақиқат сокинони шаҳри ҳисор чун дигар мардуми кишвар бо самимияти хоса ва ифтихор аз фаранги бою қадима ҷашни наврӯзи байналмилалиро бо риояи тамоми суннатҳояш дар сатҳи баланди фарҳангӣ истиқбол мегиранд. наврӯз шуду ҷумла ҷаҳон гашт муаттар бо бӯи хушу лолаву райҳону санавбар. наврӯз яке аз беҳтарин ҷашнҳои иди баҳор мебошад. мо аз он хушҳолем ки имрӯз наврӯз дар тамоми дунё ҷаҳонӣ гаштаасту мо онро ба бисёр хушҳолӣ дар тамоми минтақаҳои тоҷикистон ҷашн мегирем. бо омадани наврӯз табиат зинда шуда деҳқонон шурӯъ ба кор мекунанд. бо омадани баҳор ва дар ҷашни наврӯз мардум бо оро додани дастархони ҳафсину ҳафшин, суманак ва бо дигар корҳо машғул мебошанд. бо мақсади бозҳам болидарӯхии меҳмонон, ҳунармандони ҷавону умедбахши коллеҷи омӯзгории шаҳри ҳисор бо баромади барномаҳои ҷолиб ва бо савту навои дилошӯбихеш базми идонаро таровати дигар бахшиданд. баҳор омад, садои булбул омад, насими форами бӯи гул омад, либоси сабзро саҳро ба бар кард, колоҳи сабсафед оҳу ба сар кард. баҳор худ ин зиндашавии табиат ва дар фасли баҳор тамоми гулу дарахтон месабзанд, тамоми ҷоро сабзиш фаро мегирад. дар фасли баҳор деҳқонон ба кишту кор шурӯъ менамоянд. дар фасли баҳор бисёри идҳоро ҷашн мегиранд. наврӯз аз замони пайдоишаш то имрӯз моломоли зебоиву накӯӣ буда, бузургдоштани инсону табиат ва сифатҳои эҳёгари ҷузъи ҷудонопазири он будааст. бояд гуфт ки таҷлили ҷашни наврӯзӣ дар шаҳру деҳоти ҳисор бо риояи суннатҳои хоси аҷдодӣ ва баргузории маъракаҳои хайрхоҳона ҳанӯз идома дорад.